ба ҳама салом. Дӯстон азиз, аз тамошои видеои имрӯзе ки бароятон пешкаш месозам, бисёр чизҳои заруриро мегиред. Медонед барои чӣ? Ба он хотире ки на танҳо дар ин видео, дар чанд видеои охир фақат манфиати киссаи мардумро ба ҳисоб гирифта истодам, то ба худ баҳра бареду ва дар киссаатон ягон чӣ барои худ монад. боварӣ дорам, ин видео барои экономи маблағи шумо кӯмак хоҳад кард. ҳоло дар аэропортҳо чӣ гуна моро ғорат мекунанд. ҳангоми аз хона омадан, аз ин ҷо парвоз кардан, ҳамин шабу рӯзҳо хусусан дар вақти билет харидан, справкаи духтур ва боз якчанд чизҳои зарурии дигарро гуфта мегузарам. моро то охир ҳамроҳӣ кунед. дӯстони азиз, ҳоло якчанд плюси телефонҳое ки аз компанияи Алабум харидорӣ мекунед мегӯям. худ хулоса бароред, чӣ қадар фоидае бинед. 1. чихо стекло падарок, яъне бепул. 2. телефонҳои оригиналро бо нархҳои дастрас метавонед харидорӣ кунед. 3. дар давоми 14 рӯз имконияти иваз кардан доред. официалӣ бошад 1 сола гарантия. 4. доставкаи бепул ба ҳама шаҳрҳои Русия то Тоҷикистон, қариб ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон иншоаллоҳ бурда мерасонем. хулоса, аз телефонҳои кнопочни зарядаш ба қувват сар карда то смартфонҳо ва айфонҳои паследи моделро метавонед пайдо кунед. инчунин аз ширкати Алабум қариб тамоми намуди инструментҳо, либосҳои мардона, китобҳо ва боз якчанд чизҳои дигарро метавонед дастрас кунед. рақамҳо дар рӯи экран, силки сайт дар поёни видео. дар аэропортҳо ҷойҳое ҳаст ки моро маҷбур месозанд то расходи беҳуда кунем. дар ҳамин шабу рӯзҳо доштани справка, яъне коғази духтур ҳатмист. муҳлати ин справка ҳамагӣ 72 соат, яъне 3 рӯз аст. бачаҳое ки аз роҳҳои дур меоянд, баъд аз гирифтани справка 3 ё 2 рӯз дар аэропорт мемонанд. ин чиз расходи онҳоро 2 баробар зиёд мекунад, чунки нарху навои хӯрока ва нӯшокиҳо дар аэропорт хело гарон аст. агар дар наздикиҳо ягон хешу табор набошад, беҳтар аст ақаллан хӯроки дурӯзаро ҳамроҳ гиред, албатта чизҳое ки вайрон нашаванд. дар ҳамин ҷо як пункти асосиро ҳама намедонанд, хусусан бачаҳое ки аз роҳҳои дур меоянд, маълумоти хеле кам доранд. ана ҳамон справкаи духтуре ки дар боло гуфтам, фақат бо карта ва онлайн пул супорида мешавад. ин чизро барои он ба шумо гуфтам ки вақте карта надоред ва платит карда наметавонед, маҷбур мешавед аз хизматрасонии одамоне ки карта доранд истифода баред. албатта ин корро онҳо бепул намекунанд ва ҳаққи хизмат аз шумо як маблағи муайян меситонанд. ба ҳамин хотир чораи ин корро саривақт дида монед. агар ба як чиз нағз диққат дода бошед, дар аэропортҳо моро маҷбур месозанд ҳарчи зудтар дар ҷойи регистратсия гузаштан ҳозир шавем. дар фикри бисёре аз мо ҷой шудааст ки ҳарчи зудтар регистратсияро гузарем. гӯё агар дар 1 соати охири регистратсия гузарем, ягон хатар дошта бошад. чунин нест, муҳим дер намонед. дӯстон, боре андешидед барои регистратсия чаро вақти зиёд муайян карданд. вақте шумо 3 соат пеш ба зал аҷдания медароед, дили шумо нисбатан ором аст, чунки фақат парвоз боқӣ мондааст. вале то парвоз 3-4 соати дигар ҳаст. боз мешавад ҳолатҳое ки самолёт задержка мешавад ва ин чиз метавонад то муддати дароз давом ёбад. дар як ҷо нишастан одамро дилгир мекунад. оҳиста оҳиста мағозаҳоро давр мезанем. баъзе аксияҳо ба чашм мерасад. худатон хеле хуб медонед, мағозаҳоро давр задан ва интизор шудан одамро чӣ қадар хаста месозад. албатта зиёд гурусна мемонем, ташна мемонем. дар ин ҷо ҳамаи ин чизҳо нархи хело гарон доранд. ҳатто
обро бошад аз регистратсия гузаронда намемонанд. ин якчанд сабабҳои дигар низ дорад ки дар давоми видео гуфта мегузарам. агар диққат дода бошед, стулҳое ки дар зал ажиданӣ гузошта шудааст барои нишастану интизор шудан неудобна, яъне хеле нороҳат сохта шудааст. боз мағозаҳои зебо ва беҳтаринро дар зал ажиданӣ месозанд. бо ҳамин тарз ҳам вақти шуморо медузданд ва ҳам киссаи шуморо холӣ месозанд. ҳеҷ набошад ақаллан як об харидорӣ мекунед. дӯстон, боре андешидед ки нархи билетҳо ҳар рӯз як хел нест. аз рӯзҳои душанбе то чоршанбе нархҳои билет нисбатан арзон мешаванд. аз бегоҳии ҷумъа сар карда шанбе якшанбе бошад, нархҳои билет хеле қимат мешаванд. чунки ин рӯзҳо вақти истироҳатӣ ба ҳисоб меравад. дар рӯи дунё мардум зиёдтар дар ҳамин вақт парвоз мекунанд. ин шабу рӯзҳо дар аэропортҳои Москва нархи билет қариб иваз намешавад. иваз мекунанд шояд ҳар ҳафта ё дар як моҳ як бор. ҳоло нарху навои билетҳо аз пештара дида хеле арзонтар шуд. пештар тақрибан 37-39 ҳазор буд. ҳоло бошад 30 ҳазор меистад. вақте рафту омади рейсҳо ба пуррагӣ барқарор мешавад, нархҳои билетҳо низ чун пештара бояд ҳар рӯз иваз шаванд. худ гирифтани об, айрозол ва баъзе намуди гелҳо мумкин аст, ба шарте ки ҳаҷми зарф аз 100 мг зиёд набошад. саволе ба миён меояд: чаро бо худ гирифтани меъёри зиёди ин моеъҳо манъ аст? мақсади асосӣ ин моеъҳо дар даст набошад. дар багаж миқдори он муҳим нест. албатта ҳамаи ин барои бехатарии мусофирон аст. замона тағйир ёфт. хоҳ бовар кунед, хоҳ не, буданд ҳолатҳое ки ҷинояткорон дар даруни зарфҳои об ва ҳатто дар зарфҳои зубная паста маводҳои тарканда дохил карданд. аз ҳамин сабаб ба ин чизҳо назорати махсус мебаранд ва аз берун бо худ гирифта ба самолёт дохил шуданро тамоман манъ мекунанд. дар ҳолатҳои сабабнок баъзе ин чизҳоро иҷозат медиҳанд. масалан, кӯдакони то 2 солае ки шири сунъӣ мехӯранд, шахсоне ки ҳангоми парвоз дору истифода мебаранд. лекин дар ин ҳолат бо худ гирифтани дорухати духтур ҳатмист. дар хотир доред ки инчунин гирифтани чизҳои тез ба монанди қайчӣ, корд, лезва, даравш, атфиёрка низ дар сумкаи дастӣ тамоман манъ аст. телефон на он қадар чизи бехатар ба ҳисоб меравад, зеро ҷинояткорон телефонҳоро низ мавриди истифодаи ғаразноки худ қарор доданд. скайнерҳои компютерӣ назоратбаранда чизҳои хатарноки дохили телефонро муайян кардан наметавонанд. телефонро ҳамчун як пораи металл нишон медиҳанд, ки кори ҷинояткоронро хеле осон мекунад. аз ин рӯ ҳангоми дохил шудан дар аэропорт талаб мекунанд то телефони худро як маротиба гиронед. бо ин шумо исбот мекунед ки ҳамроҳи худ телефон аст, на чизи дигар. дӯстон, ин буд якчанд маълумоте ки дар бораи аэропорт барои эконом кардани маблағи шумо ва ба манфиати киссаи шумо гуфта гузаштам. агар ин видео бароятон писанд омад, барои онро дӯстони худ фиристед, дар зер видео лайк гузоред. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, хайр.